имрӯза чанд нафар савол метиҳанд, ки савдо мешавад гуфта, ё ки баъзе нафароне ки мегӯянд, ки мо дар фалончӣ рафта хондем, мо заказамо нест, савдо кара наметавонем мегӯянд. Хеле ки дар рӯи экрани ман дидосед, ин лични кабинети ман аст духтаро. Имрӯз 2 числа аст, мана ҳамин қадar савдоӣ кардагим. тарзи роҳи тез савдо кардану ба пеш буромадана дар курси худам ман барои шумо меомӯзонам духтаро. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. дар видеои имрӯза як навгони аст хостам барои шумо ҳам эълон кунам духтаро. он нафарое ки дар интернет магазин аллакай кор мекунанд ва ё нияти кор кардан доранд, дар дигар шаҳру ноҳияҳо зиндагӣ мекунанд ва ё дигар давлатҳо духтаро, ман рӯзҳои наздик 2 нафара ба кор гирифтам барои борупаковка кардан ва схеми фулфилмента кушодам духтаро. шумо метавонед аз ин схема истифода бурда. номерое ки бинам шумо метавонед ба ин номер муроҷиат кунед. ҳозир камтар дар бораи схеми фулфилмент барои шумо маълумот метиҳам духтаро. фулфилмент ин схема ҳаст, ки шумо дар куҷое ки набошед, дар кадом шаҳре ки набошед, мо тавари шумоя дастрас мекунем, аз назар мегузаронем, бракоша ҷудо мекунем, упаковка мекунем, штрих-код мезанем, коробка ва упаковка карда разни кластер, разни регионо ва отправка мекунем. асосан он нафарое ки аз шаҳри Москва именно оптови риннико харид мекунану баъд борашон якбор регионашон бимеранд, гашта аз вай регион бо дигар регионова тақсим мекунанд. ин барои шумоҳо хеле қулай аст духтаро. дубора расход намекунед барои доставка. мо аз ҳаминҷа бори шумоё получат мекунем. хеле ки гуфтам, ҳамаша аз назар гузаронида фотоотчет спорида шумо ва разни регионова отправка мекунем. ин схемаи ман бо хоҳиши шогирдҳои худам кушодам духтаро. чанд вақт аст ки муроҷиат мекунанд, дер боз аст ки фикр кардам, ба ҳамин хулосава баромада кушодам. бисёри шогирдҳои ман ки аз дигар шаҳру ноҳияҳо мебошанд, дур аз Москва мебошанд, дар дигар шаҳрҳо, барои ваҳо камтар навигет набуд. вақте ки ман барои ваҳо закуптовар карда мефирсонам, ваҳо боз получат карда гашта упаковка карда разни регионова тақсим мекунанд. ин аз ҳама роҳи осон ва қулай мо фикр карда ҳамин хулосава баромадем духтаро. агар шумоям ки мехоҳед ки ин услуги моро истифода баред духтаро, шумо дар рӯи экран ки номерои ватсаби ман аст метавонед муроҷиат кунед дӯстони азиз. духтарои азиз, он нафарое ки бисёри вақт барои ман муроҷиат мекунанд, сар кардан ба метарсанд, барои шумо мехоҳам ки ин видеоҳои ман мотиватсия бахшад. вақте ки аввал ки манам сар карда будам, мана гапҳои одамо ё ки фикрҳои худам ҳамин кора сар кардам ба намемон. чанд маротиба фикр карда будам, ё ки аз ягон кас ки маслиҳат пурсидагӣ манда ҳама намешад, ихе мешад, вихе мешад гуфта, фақат минусша гуфтагӣ. албатта вақте ки кора сар мекунед душвориш ҳаст духтаро, минусаш ҳаст. ҳамаш ба ки вақти шумо кор мекунед, ҳама хатоги худатонро ислоҳ мекунед, иншоаллоҳ худованд шоҳид аст, ба пеш меред духтаро. барои дигар кас меомӯзонам, ин даромади ман аст духтаро. шумоям вақте ки зиндагии худатонро беҳбудӣ кардан ба ҳаракат мекунед духтаро, замона хеле пешрафтагӣ. аввал бояд худатон омӯзед, аввал худатон бояд як кора донистанатон дар кор. баъд вақте ки як кора роҳаша медонед, ба як каси дигар шумо духтаро ва я бо як ҳаққи худатон меомӯзонед. ин коре нест ки шумо имрӯз сар кардед, пагоҳ аллакай дасти шумо ва пул омадан гирад. барои ин хеш шудан духтаро, шумо бояд меҳнат карданатон дар кор, заҳмат кашиданатон дар кор. ягон чи баҳри худатон омӯхтанатон дар кор. бисёри занҳои мо фикр мекунанд мактаби миёнае тамом кардан, тамом дафтару ручкаи китоба дар ҳаёташон вабше намебинанд. вақтшанда манам худам ҳамихе будам. вақте ки дар хона нишаста хостам ки пул кор кунам, боз ҳамон китобу дафтару ручкаю гирифта, боз аз сар хондану пешрафтана боз то ҳозира ки барои худам меомӯзонам духтарон.